Салом алейкум. Я бародар гуфт, S10 камера ки, ина Samsung Galaxy S10 аяка. Samsung Galaxy S10 ай, 512 гигай, 512 гигай, нархиш 2700 сомон ай, 512 гигай, нархиш 2700 сом. Инаиш 128 гигай, нархиш 2300 сом. Ина, бародаро, кадомитон мехарем, 25 шаҳр на вилояти Хатлон айшо тимо, бародаро, доставка бепул ай. Бародарои ғариб, нигоҳ кунед, ай нарх нави телефоно, бародаро, бохабар ша, ки дар Москва, бародаро, бениҳоят телефон қимат айҷа, бародаро, Тоҷикистон арзоне, ганда арзон айда, бародаро, мақсад бифаҳмед нархҳоро. Наиш Samsung Galaxy A12 ай, нархаш 750 сомон. Наиш S21 Ultra, S21 Ultra, нархаш 1400 сомон ай, доставка бепул ай, бародаро. S21 Ultra, коробка, ҳама чи дора, 512 гигай, дуюм сорча. Ин оригинал шадор мира, оригинал 6000 ай. Наиш Redmi 9S ай, Redmi 9S ай, нархаш 800 сомон, 800 сом, доставка бепул ай. Ина, бародаро, тамошо кунед, не модели нав ай, на модел шадин чихи модели нав ай, нархаш 900 сомон ай, 900 сом, 564 га, ду камера, отпечатки, телефон клёнкаи торш кандаги нест, пачкаи, 900 сомон ай нархаш. Ина, бародаро, ай нарх нави телефоно, бародаро, бохабар шин, магазини акаи Сепон арзон мета, кредит мета, бефоиз мета. Не iPhone 8 ай, iPhone 8 ай, нархаш 1300 сом. Не A6 ай, нархаш 800 сом. Не Redmi Note 5 ай, Redmi Note 5 ай, и қак шишаш шикастаги, бародар, дар ғарибия гувари бачама, ина шишаш камакак шикастаги, 300 сомон. Redmi Note 5 на 300 сом, те биги гапзани, папзани, интернет, питернет, TikTok бепул ай. Неш Samsung Galaxy A01 ай, нархаш 500 сомон. Неш Redmi Note 8, Note 7 ай, нархаш 800 сомон. Не A3, A3 ай, A3, нархаш 450 сомон. Не Honor ай, нархаш 900 сом, 64 ина, бародаро, TikTok шумо чӣ гуфтанем? Дар YouTube канал дорум, дар YouTube Телефон тиҷеб занем, бародаро, YouTube дам канал дорум. Дар YouTube, бародаро, Телефон тиҷе, барфои тоҷикӣ, Телефон тиҷе дар панел.